Ҳазрати Аби Бакрата ривоят мекунад ки ҳабиби Худо гуфтанд: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر. Эй мардуми мусалмон, ҳабиби Худо мегӯяд, шуморо хабар диҳам ки калонтарини гуноҳ кадом гуноҳ аст? قالوا بلى يا رسول الله. Гуфтем: бале, ай ҳабиби Худо, бузургтарини гуноҳ кадом гуноҳ аст? Ҳабиби Худо чӣ гуфтанд? الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس فقال: ألا وقول الزور. فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. Аби Бакрата мегӯяд, гуфтем: бале, ай ҳабиби Худо, гуноҳи бузург кадом гуноҳ аст? Ҳабиби Худо гӯ: якум, ширки ба Худо овардан, дуюм, касоне ки дар падару модаршон гунаҳкор мешаванд, падару модаршонро эҳтиром намекунанд. Алҳамдулиллоҳ, ки имрӯз чӣ гунае ки аввалҳо шикоятҳо аз фарзандҳо доштанд, имрӯз хеле падару модарое ҳастанд, ки ризогӣ аз фарзандҳо доранд. Ва ман ҳамеша ба ҳамаи шумо ҷавонои азиз фақат пешниҳоди ман ҳамин аст, ки падару модаротонро эҳтиром кунед, ба қадри падару модаротон расед, суханҳои вазбине ки болои шумо мегӯянд, таҳаммул кунем, бардошт кунем. Иншоаллоҳ, Худо шуморо аҷр медиҳад. Ҳеҷ вақт ба сӯи падару модар забондарозӣ накун. Агар ту ихлос, имонут комил бошад, падару модар ҳар гоҳи хона дарояд, ту пеши ӯ хези, ба Худо қасам, иншоаллоҳ, ояндаи ту нек аст. Эҳтиромаш кун, ҳурматаш кун. Агарчи вай ту олимам ки бошӣ, вай бесаводам ки бошад, вай дар назди Худо қадраш аз ту баландтар аст. Вай эҳтиром кун. Ҳабиби Худо гуфтанд: якум, ширки ба Худо гуноҳи вазнин аст, дуюм, ҳуқуқи падару модарро поймол кардан. Лекин Аби Бакрата мегӯяд, пайғамбари Худо вақте ин сухана мегуфт, такя зада буданд, аз такя хестанд, дар ҷояшон нишастану чӣ гуфтанд? Сеюм гуноҳе ки Худованд, гӯем, бандара ба сабаби ӯ азоб мекунад, ин дурӯғ гуфтан аст. فما زال يكررها. Саҳобаҳо мегӯяд, дарав дарав пайғамбар такрори ба такрор ҳамин гапа мегуфт: сухани дурӯғ, сухани дурӯғ, сухани дурӯғ. Ҳатто мегӯяд саҳобаҳо ки ليته سكت, мегуфтем, кош ки пайғамбари Худо хомӯш истад. Яъне ин қадар зиёд дар бораи сухани дурӯғ гуфтанд. Имрӯз бисёри ҷавононро мебинем, бисёри, гӯем, калонтароро мебинем, дурӯғ мегӯям. Ҳатто дурӯғ агар ба шӯхиам ки дурӯғ гӯем, вай дурӯғ аст. Нобаста ман ҷумъаи пешин барои чӣ гуфтам: ҷавонои азиз, ҷавонои азиз, шумо дар мактабҳотон муаллимотона дурӯғ нагӯед. Аз мо савол кардем, ки агар дурӯғ гуфтаву омада ҷумъа хонаи мо, гунаҳкор мешем, шумо гунаҳкор мешавед. Шумо дурӯғ нагӯед, муаллимҳотонам фиреб надиҳед. Вақте ту муаллима фиреб додӣ, ин яқин аст, забони ту одат мекунад, ту падартам фиреб медиҳӣ, ту модартам фиреб медиҳӣ, ту ёру рафиқтам фиреб медиҳӣ, ҳамаро фиреб медиҳӣ. Аз ин хотир ҳеҷ муаллимам фиреб надиҳед. Ҳамеша дар дарсотон бошед, ҳамеша дарсотона хонед, ҳамеша кӯшишкунанда, фаъол бошед. Ман худам аттестатҳои ман агар шумо тамошо кунед, бовар ки ман се надорам аз мактаб, ҳамаш чору панҷ аст. Ягон се ман дар мактаб гирифтагӣ нестам. Мо се мегирифтем, ба Худо қасам, ғамгин мешудем. Имрӯз ҷавони ҳозираро ман аз забони русӣ ё ки ягон забони дигар мепурсум, намедонад падар ба русӣ чӣ мешавад. Барое ки вай чӣ аст? Вай бепарвоҳ аст. Барое ки вай муаллимша фиреб медиҳад, барое ки вай, гӯем, дар дарсҳо фаъол нест. Аммо ояндамона чӣ гуна месозем? Чӣ гуна месозем? Ай ҳисси ватандӯстдорӣ нест. Вақте ки мутахассисои мо аз дигар ватан оянд, вай ватани моро обод мекунад? Ҳеҷ вақт. Мутахассисои мо бояд аз худи мардуми мо бошад. Дурӯғ ин яке аз гуноҳҳои кабира ҳаст.